ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. Салом дӯстони гиромӣ. дарси 17 аст аз силсила дарсҳои туркӣ барои навомӯзон. алифбои забони туркӣ ҳарфи ме. маса, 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 маса яъне миз. маъвӣ, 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 маъвӣ кабуд, ранги кабудро маъвӣ мегӯям. мор, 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 мор ранги бунафшранг, бунафшранг арғовонӣ. мудир, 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 мудир яъне мудир, мудир раҳбар, сардор. хуб, ин буд дарси 17. то дарси навбатӣ, худоҳофиз.